дар доираи сиёсати инсонпарваронаи президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгирии табақаи ниёзманди ҷомеа бахусус кӯдакони ятиму бепарастор, тарбиятгирандагони мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятиму бепарастори ноҳияи Вахш мавриди дастгирию ғамхории навбатӣ қарор гирифтанд. Раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ва роҳбарияти ноҳия дар арафаи таҷлил аз иди Саиди Фитр аз шароити будубош ва таълимии тарбиятгирандагон боздид намуданд. Мактаби интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятиму бепарастори ноҳияи Вахш бо фарогирии 270 нафар кӯдакони ятиму нимятим ва оилаҳои эҳтиёҷманд фаъолият мекунад. Дар ин муассиса барои тарбиятгирандагон шароити хуби таълиму тарбия фароҳам оварда шуда, омӯзгорони собиқадору ботаҷриба ба онҳо дарс мегӯянд. Ошхонаи назди муассиса низ дорои шароити мусоид буда, хобгоҳи хонандагон ба талаботи рӯз ҷавобгӯ аст. Вазъи шароит таълиму тарбияи ин кӯдакон таҳти назорати ҳамешагии роҳбарияти ҳукумату давлат қарор дорад ва пайваста баҳрашон кӯмакҳои моддиву молӣ расонида мешавад. тибқи иттилои маъмурияти мактаби интернат, бештар тарбиятгирандагони муассисаро сарпарасти асосӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дастгириву парасторӣ мекунад. барои тарбиятгирандагон дар ин рӯз хони идона ороста шуда, раиси вилоят дар мулоқот бо тарбиятгирандагони мактаби интернат аз дастгириву ғамхориҳои рӯзафзони роҳбарияти ҳукумати кишвар бахусус сиёсати инсондӯстонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдрас шуда, таъкид доштанд ки шароити таълимии тарбиятгирандагони мактаб-интернатҳо ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи роҳбарияти ҳукумати кишвар қарор дорад ва ҷавобан ба ин дастгириҳо аз хонандагон даъват намуданд, ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда дар рушди ояндаи Тоҷикистон саҳмгузор бошанд. омӯзгорону тарбиятгирандагони мактаби интернат аз ин ғамхорӣ изҳори сипос намуданд. ман Муҳиддинова Нигора, хонандаи синфи ноҳуми муассисаи интернати кӯдакони ятиму бепарастори ба номи Мирзо Сатторови ноҳияи Вахш мебошам. ман аввалан миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилоят мерасонам, ки дар арафаи иду ҷашнҳо аз ҳоли мо хабардор шуда ба мо чунин тӯҳфаҳои идонаро оварданд. ваъда медиҳам ҷавобан ба ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар оянда соҳибкасб шуда бар ватану миллати худ содиқона хизмат мекунам. дастгирӣ аз ин қишри ҷомеа иқдоми ҷавонмардона маҳсуб ёфта ба хотири таъмини эҳтиёҷоти ниёзмандон амалӣ мегардад ва аз ҷониби дигар адолати иҷтимоӣ таъмин гашта меҳру муҳаббатро нисбати инсоният афзун мекунад. Маъруфи Назрӣ, Фахриддини Карим, Намузали Эргаш барои барномаи иттилоъоти ахбор.